салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯза ҳаст. Анами намудуйко юбкагиан духтаро гафри материалошон аҷоибот фасон духтаро материалш виливетай карчи духтарако размера 46 то 52 пуша духтаро мешавад. Анамита 6 таранг дора духтарако. Доставка дорем духтаро. Доставка ҳам шаҳри Россия ҳам дохили Тоҷикистон духтарако дорем. Нархошон 250 сомонӣ. Нархи донашай оптон гире ёра бо мо майда арзон мекунем. Насиб касе конкрет харидорай марҳамат рақами модару экран ҳаст нависен. Ан ёра мепурсед духтаро чанд вақт надоштем. ҳозир ҳамеам кам размеро мондаге 170 сомонӣ кадагем. Касе харидорай марҳамат. Суроғаи мо духтаро бозори Корвон 12 дарвоза. Духтарако баъд бо ин намуд кардиганои аҷоибот фасон омадагиай нигоҳ кунен. Капшон доранд духтарако. Кам тарак начос дора духтаро. Ғавсака кайхатну ки бадам неста духтарако. Нархошон 200 сомонӣ. Суроға духтаро 12 дарвоза, 6 қатори тарафи Тило бозор духтаро 6-7 ранг дора. Касе харидорай доставка хоҳед, доставка ҳам дорем духтарако. Размери 46-54.